дар душанбе оиди мавзӯи якҷоя кардани кишварҳои осиёи марказӣ дар иттиҳоди иқтисодии авроосиё воқеият ва дурнамоӣ мизи мудаввар шуда гузашт ки аз ҷониби ташкилоти ғайритиҷоратӣ фонди рушди институти таҳқиқотии авроосиё дар тоҷикистон ташкил карда шуд ин маърака бо ёрии сафоратхонаи федератсияи русия дар тоҷикистон шуда гузашт дар мизи мудаввар коршиносон намояндагони сафоратхонаҳои иштирокчиёни иттиҳоди иқтисоди авруосиё ки дар душанбе ба қайд гирифта шуданд коркунони сохторҳои давлатӣ ва ташкилотҳои ғайридавлатӣ инчунин намояндагони иттиҳоди соҳибкорон иштирок карданд дар сухани кушодашавии мизи мудаввар сафири федератсияи русия игор лякинфралов ёдрас кард ки мавзӯи якҷояшавии иқтисодӣ дар байни коршиносон иқтисодчиён сиёсатшиносон ва таҳлилгарони тоҷикистон мавриди баҳс қарор дорад иттиҳоди нав барои ҳамаи аъзоёни худ манфиатовар мебошад қайд намуд лякин фралоф намояндаи тоҷикистон дар мизи мудаввар коркуни институти иқтисодӣ ва демографии академияи илмҳои ҷумҳурии тоҷикистон мавзунакаримова қайд карда гуфт ки алҳол рушди иқтисод дар кишварҳои иттиҳоди иқтисоди авруосиё намоён нест мумкин аст ки дар оянда беҳбудӣ намоён гардад бояд қайд кард ки аъзошавии тоҷикистон ба иттиҳоди иқтисодии авруосиё дар охири соли ҷорӣ дар назар дошта шуда буд дар ин хусус бо баёноти некбинона дар аввали тобистон намояндаи госдумаи русия леонид слудский хабар дода буд ба фикри ман душанбе хоҳиши худ оиди аъзошавӣ ба иттиҳоди иқтисоди авруосиё солҳои наздик эълон хоҳад кард чунки тоҷикистон аз ҳама бештар дар байни кишварҳои осиёи марказӣ ба ин ҳарис аст вале ин кор ба вуқӯъ наомад акнун русия барои ҳавасмандгардонии тоҷикистон ба аъзошавӣ ба иттиҳоди иқтисоди авроосиё кӯшиш ба харҷ дода истодааст ёдрас кардан зарур аст ки иттиҳоди иқтисодии авроосиё аз тарафи русия барои нигоҳ доштан ва равнақ додани нуфузи худ дар кишварҳои собиқ иттиҳоди шӯравӣ ташкил шудааст осиёи марказӣ барои русия ҳамчун минтақаи буфирӣ аз хатарҳои сиёсӣ ва ҳарбӣ ба ҳисоб меравад бинобар ин русия бо услубҳои дастраси гуногун кӯшиш мекунад то давлатҳои осиёи марказӣ ба пуррагии давлатҳои тобеъ бошанд